дарвозабони бошгоҳи футболи Уфаи Русия Олег Баклов, ки қадаш 2 метру 1 сантиметр мебошад, расман шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон гардид ва аз ин пас метавонад дар ҳайати тими миллии кишвари мо баромад бикунад. ёдовар мешавем, ки Олег Баклов 29 сол дошта 20 октябри соли 1994 дар собиқ шаҳри Табошар, истиқлоли феълии вилояти Суғд ба дунё омадааст. Олег Баклов бо дар назардошти қомати баланди худ аз хурдӣ ба футбол ҷалб карда шуд ва феълан дар ҳайати дастаи Уфа баромад мекунад. ин дарвозабон дастпарвари дастаи Сезран буда дар ҳайати ин тими футбол ва ҳамзамон Крилья Советов, Урал, КамАЗ ҳунарнамоӣ кардааст. ҳоло ӯ шарафи бошгоҳи футболи Уфаро ҳимоя менамояд. Олег Баклов дар қатори Рустам Ятимов метавонад дар ҳайати тими миллии кишвари мо ҳунарнамоӣ бикунад. ёдовар мешавем, ки дастаи Уфа феълан дар лигаи дуюми чемпионати Русия баромад мекунад.